Ассалому алайкум, бародарои ҷон, акои ҷон. Ҳама каса созуни хубен, саломатитон хубай. Худованд ҳар як шуморо нигаҳбон бошад, дар мухтон хор назанад. Бараката бирезона ба тӯри сартон ва сохт саломат омаден, сохт саломат ба пеши падар модар фарзандо бирен. Бародарои ҷон, ҳаматон хоҳиш мекунем ба VPN тамошо кунен видеои моро ва программаи VPN ва ярдонаги лайк ҳатман биҷиқен. Ай ҳаматон илтимос хоҳиш ва подписатсия кунен дар каналмон. фикрҳои худтонро дар комментария бинависен. Чӣ қадар ки мебинен $1100 1021 сомо, 1000 рубл 164 сомо, евро 1050 сомо. фаромӯш накунед бародарои ҷон, якдонаги лайк ва подписатсияро.